ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди пулҳои коркардаи Нурулло Алиев, ҷанги навбатии ӯ ва як факти ҷолиб оиди Нурулло гап мезанем. Умедворам видео ба шумо писанд меояд. Аз ҳамин хотир лайкро мисли ҳар вақта ба нокаут фиристед, то ки YouTube дасти моро баланд бардорад. Рафтем. Чӣ гап нестай, братан? аллакай ба муҳорибаи ҷангавари тоҷик Муҳаммад Наимов рӯзҳои ба шумор мондааст. Пас аз 4 рӯз хилмани тоҷик дар ташкилоти Тафон Аф бар зидди ҷангавари ирландӣ Дилан Шулте набард мекунад. ин муҳориба дар кард муҳорибаи асосӣ мебошад. Муҳаммад ба ҷанг омодагӣ хуб дида истодааст. хилмани тоҷик дар саҳифаи расмии Instagram ана ҳамин расмро гузошта чунин нависонд: 4 рӯз то муҳориба, иншааллоҳ. ба хилмани тоҷик ғалабаи дурахшонро орзумандам. инак пулҳои коркардаи Нурулло Алиев дар турнири UFC Vegas 70. ҳар ҷангаваре ки бори аввал дар UFC баромад мекунад, $12,000 амрикоӣ ба даст меорад. $4,000 дигар бошад аз сарпарастони ташкилоти UFC. ҳамин тавр Нурулло Алиев дар дебюти худ $16,000 амрикоӣ ба даст овард. рақиби Нурулло Алиев Рафаэл Алвес низ $12,000 барои муҳориба ва $4,000 аз сарпарастони UFC ба даст овард. агар Нурулло рақибашро ба нокаути олӣ мефиристод ё муҳорибаро дар муддати хеле кӯтоҳ ба анҷом мерасонд, дар он вақт ғайр аз $16,000 аз тарафи амаки Дана Вайт бо соҳиби $50,000 бонуспулӣ мегардид. аммо ин тавр нашуд, зеро Нурулло муҳорибаро бо хулосаи доварон ба анҷом расонид. дар ҳар ҳолат мехоҳам як факти ҷолибро ба шумо расонам дӯстон. дар ҳақиқат пас аз дебют дар UFC рақамҳо дигар мешаванд. миқдори обуначиёни Нурулло Алиев дар саҳифаи расмии Instagram аз 377,000 ба 439,000 нафар расид. ин хеле хуб аст, зеро акнун дар бораи варзишгари тоҷик дар тамоми ҷаҳон медонанд ва ба Нурулло обуна мешаванд. фикри ман оиди муҳорибаи навбатии Нурулло. пас аз ғалаба акнун ба Нурулло якбора аз топ 15 ҷанговар намедиҳанд. ҳоло Нурулло барои бо яке аз ҷанговарони топ 15 ғалтидан бояд 2-3 муҳорибаи аъло нишон диҳад. яъне 2-3 муҳорибаи худашро бо тариқи нокаут агар ба анҷом диҳад, пас дар он ҳолат шояд бо ягон ҷанговари топ 15 набард кунад. Нурулло Алиев кай ба октагон бармегардад? ба фикри ман пас аз моҳи Рамазон ӯ ба октагон бармегардад. шояд моҳҳои май ё июн мо боз Нуруллоро дар ҳашткунҷаи UFC бинем. шумо муборизаи навбатии Нуруллоро интизор ҳастед ва ҷанги навбатии Нуруллоро бо кӣ дидан мехоҳед? дар зери видео ҳатман фикратонро нависед. ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед, зеро мо ҳамеша хабарҳои ҷолибро аз ҷаҳони ММА пешкаш шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, дар паноҳи худо. ای به شهران سلام شفا با کل کسلا ای به شهران سلام در غم مردک تسلا ای به شهران سلام در پتنای درون نزلا